рӯз бахайр бинандагони азиз, сархатти хабарҳост аз студияи марказии радиои озодӣ. Дар 10 дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо доир ба афзудани хатари коронавирус дар Русия, ҳушдор аз хатари паноҳҷӯён барои Тоҷикистон ва муҳокимаи як блогери ҳангомаҷӯи тоҷик дар Москав хабар медиҳем. дар Русия ки садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик онҷо кору иқомат мекунанд, аз 30 октябр то 7 ноябр рӯзҳои ғайрикорӣ эълон шудааст. раиси ҷумҳур Владимир Путин рӯзи 20 октябр фармони рӯзҳои истироҳатро имзо кард. санади мазкур дар саҳифаи расмии президенти Русия чоп шудааст. пештар аз имзои фармон, Владимир Путин дар ҷаласаи ҳукумати Русия пешниҳод дар бораи эълони рӯзҳои ғайрикориро қабул карда ва гуфт, тадбири мазкур барои пешгирӣ аз сирояти бо суръати коронавируси нав зарурист. ҳоло бисёр муҳим аст пеши роҳи мавҷи нави эпидемияро бигирем. бо назардошти вазъи пешомада, пешниҳод барои эълони рӯзҳои ғайрикорӣ дар саросари кишвар ва пардохти музди кор аз 30 то 7 ноябрро дастгирӣ мекунам. Владимир Путин ҳамчунин гуфт, баъзе аз минтақаҳои Русия ки коронавирус дар онҳо бо суръат паҳн мешавад, метавонанд зудтар рӯзҳои таътил эълон кунанд. Русия аз назари маргумир аз бемории COVID-19 дар Аврупо дар ҷои аввал ва дар ҷаҳон дар мақоми 4 қарор дорад. дар ин кишвар токунун бештар аз 226 000 нафар аз ин беморӣ фавтиданд. дар Русия танҳо дар як шабонарӯзи гузашта бештар аз 34 000 мавриди нави сирояти коронавирус сабт шудааст ва бештар аз 1030 нафар бар асари бемории COVID-19 фавтиданд. дар миёни беморон муҳоҷирони кории тоҷик ҳам ҳастанд. яке аз сабабҳои авҷ гирифтани бемории COVID-19-ро дар сурати кунди ваксинзанӣ дар миёни мардум дар Русия номидаанд. як муассисаи байналмилалии молӣ пешбинӣ кардааст, ки дар сурати паноҳ бурдани садҳо ҳазор паноҳҷӯи афғон Тоҷикистон тавони иқтисодии нигаҳдории онҳоро нахоҳад дошт. сандуқи байналмилалии пул дар як гузориши наваш гуфтааст, эҳтимолан нишондодҳои иқтисоди Афғонистон имсол 30% кам мешавад ва сабаби болоравии бенавоиву фақр дар миёни миллионҳо сокинони ин кишвар хоҳад шуд. ин ҳолат ба бовари мутахассисон ба кишварҳои ҳамсояи Афғонистон ва инчунин Туркияву Аврупо ҳам таъсири бад мегузорад. дар ин гузориш ки ҳамин ҳафта нашр шуд омадааст, агар 1 миллион нафар афғонистонии дигар гурехта ба кишварҳои дигар паноҳ баранд, харҷи нигаҳдории онҳо дар Тоҷикистон дар як сол $100 миллион ташкил хоҳад дод. харҷи нигаҳдории онҳо дар Эрону Покистон масалан аз ин ҳам болотар, аз $300 миллион то ба $5 миллиард мерасидааст. дар гузориши сандуқи байналмилалии пул омадааст, ки дар сурати фирори паноҳҷӯёни афғон ба кишварҳои ҳамсоя мумкин аст онҳо ба буҷаи кишварҳои мизбон бори изофӣ шаванд ва бозори корро зери фишор гузоранд ва танишҳои иҷтимоӣ ба вуҷуд биёранд. ин дар ҳолест, ки ахиран раиси кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон гуфт, рӯзона аз 400 то 500 паноҳҷӯи афғон саъй мекунад ба хоки Тоҷикистон гузарад. баъди ба қудрат расидани Толибон дар моҳи август, иқтисоди Афғонистон зарбаҳои гуногуне дид. содирот кам шуд, қурби пул поён омад ва сатҳи некуаҳволии мардум бадтар шуд. то охири соли гузашта дар Афғонистон шумори беҷошудаҳои дохилӣ 3.5 миллион ва паноҳҷӯ дар хориҷ аз кишвар 3 миллион нафар буд. нисфи онҳо дар Покистон зиндагӣ мекунанд. яке аз раҳбарони Толибон гуфт, сиёсати ҳукумати нав аз таъмини амнияти мардуми Афғонистон ва ҳамсояҳову тамоми минтақа иборат мешавад. ин суханҳоро Абдусалом Ҳанафӣ, муовини раиси ҳукумати Толибон, баъди музокирот дар шаҳри Москав баён кард. матбуъоти русӣ гуфт, ки дар ин нишаст намояндагони Тоҷикистон ҳам ҳузур доштанд. Абдусалом Ҳанафӣ гуфт, ки агар ҳукумати Толибон эътироф нашавад, таҳдиди гурӯҳҳои ифротӣ ба амнияти Афғонистон боло меравад. ин ҳаққи мардуми Афғонистон аст, ки бояд ҳукумати ҷадид ба расмият шинохта шавад ва табаан агар ҳукумати ҷадид ба расмият шинохта нашавад ва ҳимоят нашавад, дар ин ҷо табаан гурӯҳҳое ки амниятро ихлол мекунанд, табаан онҳо тақвият мешаванд. то ҳол ҳеҷ давлате барои эътирофи ҳукумати Толибон омода нашудааст.
парлумони Аврупо Алексей Навальный, мунаққиди зиндонии Кремлин ва раҳбари мухолифони Русияро барандаи имсолаи ҷоизаи ба номи Андрей Сахаров номид. Ин ҷоиза барои озодии андеша тақдим мешавад ва парлумони Аврупо гуфт ки талошҳои Навальныйро дар ошкор кардани фасод ва ҳам маҳдуд кардани озодиҳо дар Русия қадрдонӣ мекунад. раиси парлумони Аврупо Девид Сасули гуфт ки Навальный аз роҳи хастанопазир зидди коррупсия дар режими Владимир Путин мубориза бурда қонуншиканиҳоро ошкор кард ва тавонист ки миллионҳо мардумро дар саросари Русия сарҷамъ оварад. ба ҳамин хотир ҳам ӯро заҳролуд карда ба зиндон андохтанд. Иван Жданов, яке аз ҳамсафони Навальный, гуфт ки ҳамаи номзадон барои бурдани ҷоизаи Сахаров қавӣ ва шахсони сазовор буданд ва ин ки ҷоиза ба Навальный дода шуд як ҳодисаи бисёр муҳими сиёсӣ мебошад. Алексей Навальный 45 сол дорад ва баъди бозгашташ аз табобати баъди заҳролудшавӣ дар Москав ба 2.5 соли зиндон маҳкум шуд. ҳафтаи оянда дар Москав муҳокимаи як блогери ҳангомаҷӯи тоҷик оғоз мешавад ки бо ҳадафи ҷалби пайравони бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар назди калисои Василии Муқаддас акси ҷанҷолие гирифта онро нашр кард. додрасҳо рафтори Руслан Бубиев ва духтари рус Анастасия Александроваро муҳокима мекунанд ки бо нашри аксе ки гӯё иртиботи ҷинсии онҳоро нишон медиҳад, яъне дар назди калисо нишон медиҳад, ба эҳсоси динии насрониён беэҳтиромӣ арзёбӣ мекунанд ва аз рӯи ҳамин қазия ин парванда муҳокима мешавад. муҳокима қарор аст 28 октябр сурат бигирад. Руслан Бобиев ки бо номи Руслани Талабҷон дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифа доштааст, мумкин аст барои беэҳтиромии ошкоро ба эҳсоси динӣ ва ақидаҳои ҷомеа то ба 1 соли зиндон маҳкум шавад. аз ин пештар додгоҳи Русия амр дод ки ӯро барои ин рафтораш аз кишвар хориҷ кунанд. ва як хабари дигар, Доналд Трамп, президенти собиқи Амрико ки тахминан 1 сол мешавад, ҳаққи шарҳу назар ё навиштан дар шабакаҳои иҷтимоии Твиттер ва Фейсбукро надорад, гуфт ки шабакаи иҷтимоии худро таъсис медиҳад. рӯзи 20 октябр ширкати Трамп гуфт ки номи шабакаи ӯ Truth Social мешавад ва аз моҳи ноябр дастрас хоҳад шуд. дар изҳороти ширкати Трамп таъкид шудааст ки шабакаи иҷтимоии Truth Social дар муқобили ширкатҳои калони фаннӣ муқовимат мекунад. ин ишора ба Твиттер ва Фейсбук аст ки ба Трамп иҷоза намедиҳанд саҳифаашро дар ин шабака дошта бошад. Трамп дар як изҳорот гуфт: мо дар замоне зиндагӣ мекунем ки толибон дар Твиттер ҳузури фаровон доранд, вале президенти дуздоштаи шуморо хомӯш карданд. ин ғайриқобили қабул аст, гуфтааст Трамп. Трампро моҳи январи имсол аз ҳаққи истифодаи Твиттер ва Фейсбук маҳрум карданд. ин замоне буд ки тарафдорони ӯ ба бинои парлумони Амрико ҳамла карданд. ҳукумати Тоҷикистон гуфтааст ки барои коҳиши оқибатҳои пандемияи COVID-19 ки вазъи хонаводаҳои зиёдеро бад кард, то 1 апрели имсол тақрибан 175 миллион сомонӣ тақсим кардааст. бино ба гузориши расмии кишвар ба Созмони милал, баъди хуруҷи коронавируси нав ки аҳволи иқтисоди кишварҳои зиёдеро бад кард, ба бештар аз 420 000 хонавода як дафъаи 400 сомонӣ кӯмак кардааст. дар ин миён бештар аз 77 000 нафари онҳо кӯдаконе буданд ки волидони муҳоҷирашон бинобар маҳдудиятҳо ва карантин натавонистанд ба онҳо кӯмаки молӣ кунанд. соли 2020 дар авҷи пандемияи COVID-19 хонаводаҳои зиёде дар Тоҷикистон аз кӯмакҳои молие ки муҳоҷирон мефиристоданд маҳрум шуданд. бинандагони азиз, акнун фурсати эълони қурби асъори хориҷӣ дар баробари сомонӣ расид. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомонӣ дар баробари асъори хориҷиро барои имрӯз 21 октябр чунин эълон кардааст. $100 амрикоӣ баробар бо 1127 сомониву 95 дирам, 1000 рубли русиро ба 58 сомонию 60 дирам иваз карда метавонед. барномаи сархатти рӯйдодҳоро ба поён мебарем. хабарҳои аз ин бештарро албатта дорем ки 3 соат пас дар ахбори озодӣ тақдим мешавад.